Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. قسمی دومی جدول مسابقه است. ابتدا میخواستم توجه شما را به حیاتات روانه سازم. رقم 14 بکیند بیلونگ جرارد، رقم 66 محمد اقبال دولتов، رقم 3 قاسیمов است. ҳайати дастаи эсхата барои бозии имрӯза ба таври зайл дарвозабон рақами 93 владислав шифт, рақами 2 соҳибҷон ҳакимов капитани даста, рақами 10 саёди ковузчо. вале эсхата метавонад ба дастаи сеюми ҷадвали мусобиқа аз ҳисоби имтиёзҳо наздиктар ояд, зеро аз даст равад. зуд туб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад. футболбозони дастаи эсхата имконият пайдо карда истоданд ва як зарбаи бисёрам хатарнок. Чӣ гуна голи зебо дар ибтидои рақобати имрӯза далер имомназаров ба задани голи бисёр ҳам муҳим сона аз ҳайати дастаи истиқлол ба эсхата гузаштанд. бори дигар бубинед инҷо партофти туб аз ҷониби бахтиёр зарипов зарба бошад, ҳолат бартараф карда шуд. ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхатаро мебинем. партофти бисёрам хуби туб ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳисоб 0-2 мешавад. дӯстони гиромӣ, дар ин лаҳза ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем, бахтиёр зарипов ба задани гол муваффақ мешавад. ҳисобро чӣ гуна эсхата 2-0 мекунад. бори дигар бубинед ин ҳолатро. истиқлол дар сафар тавонист ки дар баробари дастаи хуҷанд ғалаба кунад. инҷо зарбаи бисёрам қавӣ ва мустаҳкам, ҳисоб 1-2 мешавад. ана инҷо акнун метавонем бигӯем ки артиш албатта ба вуҷуд оварда истодааст. зарбаи бисёр ҳам дақиқ ва қавӣ. бори дигар метавонед бубинед. инҷо умуман хуб инҷо тубро гузаронида тавонист аз ҳариф. фурсати бисёр хуб барои ӯ. жангатен пас медиҳад. фурсати беҳтарин зарба ва гол. ҳисоб 2-2 дӯстони гиромӣ ва камбеки ҳақиқии дастаи артишро мо низ дар муддати камтарини вақт дида истодаем ва вайсидин сафаров ҳисобро 2-2 мекунад. бисёр муҳим буд дӯстони гиромӣ аз лаҳзаи аввале ки ӯ чӣ гуна аз як футболбози дастаи эсхата гузашт ва баъдан ҳаракатро тавассути канори рост давом доду пас дод ба ҳамдастааш қобили баъдан мураббии бос карда шуд. инҷо имконияти беҳтарин пас аз вазъияти стандартӣ ва чӣ тавре мебинем футболбозони дастаи эсхата туби сеюмро маҷбур мешаванд ки аз тури дарвозаи худ берун бароранд. шевченко мезанад ва туб ба дарвоза ворид мешавад. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат аз назди футболбози дастаи ва фатуллоев бо ҳамроҳии шаҳзод мамурҷонов қарор мегиранд. боз як имконияти дигар ва бубинед ки дар рафти ҳуҷумӣ навбати омадан барои эсхата бисёр хуб кӯмакам карда истоданд. бубинед чӣ гуна далер имомназаров ба ҳуҷум пайваст мешавад. шонси беҳтарин бахтиёр зарипов, зарбаи ӯ ва дарвозабон суроххоҷа юсупов ин ҳолатро ба эътибор намегирад. бубинед чӣ гуна гузариши хубе дошт ва баъдан пас дод. бахтиёр зарипов футболбозони ҳарифро аз садди роҳ дур мекунад ва баъдан зарба мезанад. бале баъд аз он ки туб ба дарвозабон бархӯрд дида мешавад ки ба футболбози дастаи артиш ҳам расидааст, яъне ба дасти ӯ далер имомназаров. инҷо акнун иброҳим эшонхонов бисёр имконияти хуб ва зарбаи задаи бахтиёр зариповро мебинем. ва баъдан дастаи мунтахаб метавонад рушд намояд. имконияти бисёрам хуб, зарба ва гол. ҳисоб 3-3 мешавад. зарба ба кунҷи наздики дарвоза буд. дар ин ҳолат албатта мебоист дарвозабон хело хуб ҳаракат кунад, аммо натавонист пеши роҳи ин зарбаи мубинҷон муминовро бигирад. ҳисоб баробар мешавад 3-3. бори дигар мебинем далер имомназаров пас медиҳад. мубинҷон муминов каме ба канор рафт. бакинде билонг ҷерард пеши роҳи ӯро гирифта наметавонад. афсайд нест умуман инҷо ва зарбаи задаи ӯ дақиқан ба гол табдил меёбад. усовӣ ҷанбас мекунад мисли регартадаст. вазъияти стандартӣ. фатулло зарба мезанад ва бисёр зарбаи хатарнок ҳам буд, аммо чӣ тавре дидем дақиқаи 91 бозӣ ва имконияти навбатии бисёр ҳам хуб. футболбозони дастаи артиш ба задани гол муваффақ мешаванд, аммо гол бекор карда мешавад. дӯстони гиромӣ, ирсоли туб аз ҷониби ӯ имконият пайдо мешавад барои футболбозони дастаи артиш. зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва дарвозабон қарори қабул мекардаи довари марказ. аммо дар умум бозии имрӯза 3-3 мусовӣ хотима меёбад ва дастаҳои артишу эсхата имтиёзҳоро байни ҳам тақсим мекунанд. бисёр бозӣ гӯем ҷолиб аз нигоҳи ба вуҷуд овардани имкониятҳои голзанӣ ва голҳои задашуда ба ҳисоб меравад.